Салом алейкум бародари азиз, салом алейкум подписчикои Rap TG, Rap портал, касое ки моро тамошо кардистан, ҳама каса салом алейкум. Бародаро, шояд хеле видео, шояд не, аниқтарш хеле видео якум бор дар сайти мо шидиста, бисёриҳо ҳайрон мешаванд дар сайти Rap портал чӣ ба ихе видео. Лекин и видео фикр мекунам ки ҳаматона зиқ мекуна бародаро ва бояд ки мо ҳама вақт дар бари ҳамамон устувор бошем, дар бари якдигаримон. Ами акамон имрӯз назди мо омадан муроҷиат карданд ки хеле проблема дорем. Бародаро, як проблема, як хоҳарчаи мо бемор шудагианд. Бемории сахт, бемории вазбин ки як маблағи бисёр ҳам зиёд дар кора ки ин маблаға фикр мекунам дар Тоҷикистон як нафар худаш ёфта наметуна, албатта ки қинай. Биё акамо шумо дар савол будем, аниқтарш айдаи шумо хутонамон бафаҳманд мардум. Нақстар мешавад. Духтарчатон чанд солан? Духтарчам 9 сола. 9 солан чӣ хел бемор шидагӣ? Бемори белакруфи первоначалай ракай. Хаяк маблағи чанд қадар шид беморам? Моҳи сентябр як курс химияш тамом шуд. Ина дуюм курсиш омада. Хай ҳамея накардистам барои духтаро чӣ гуфтаган ака? Чӣ гуфтесиям биёр химия кунем ёки агар чӣ мисол химия накуне гирити сар бари Москва. Москва гап задам. Москва қачимча гап задам? 900,000 ёруси гуфтан. Ҳами сайту худо ба шукр камтар шуда. Мо фаҳмидем шумо пеши шонемси рафтагӣ бе видеотуна акаи Шаҳбозиёни шонемси партофтаган чӣ қадар маблағ шумо довардан? Киям Шаватюкай як канали дига ай ваям шудагиай ҳамагӣ $3,050. Ай Шаватюба ай шонемси ҳамагӣ $3,050 шудагиай ва обши $900,000 руси, яъне ақаллан то $5,000 шава. Ақаллан то 5 шава ки ма барум баъд уҷада я мачита ягум ҷорам мисол фондо ҳастай дар Москва пеш фондо мерам хай иншоллоҳ мумкин дастгирӣ кунам бо уҷада. Бале ва бародаро, барои шумо мисол касое ки мехоҳанд дар ҳақиқат хайр кардан, ёрдам кардан, агар шумо хоҳед ягон доказательство, факт ягон чӣ, ҳамин ҳуҷҷатҳое ки дар дасти мо ҳастанд, ино ҳамаш ай беморхонаву ай дигар ҷоҳо мо шуморо метавонем аксоша равон кунем. Ва картае ки дар рӯи экран шумо мебинед, ҳамин карта ҳами ака худчонанд, дар номи худчонанд, рақамҳои телефоне ки мебинед ҳами акаанд. Шумо метавонед худтон занг занед, пурсон шавед, худтон метавонед ёрдами худтона ҳами акада бирасонед. Ва якчанд видеое ки шумо дидестед, ин ҳами хоҳарчамонанд беморишон. Ҳай ҳаматон хоҳиш мекунам ки мегӯянд ку зарра зарра ҷамъ шавад, дарё шавад. Чанд қай ки ай дастон меояд, худ 10 рубл, худ 100 рубл, худ 500, худ 1000, чанд қай ки метавонед ай Тоҷикистонам бародаро, чанд қай ки метавонед ина карта якамон ҳастай равон кунед то ки хоҳарчамона мо сабаб шавем ки худованд шифош бития. Ҳамихе ака. Бале. Ягон гуфтанӣ, ягон чӣ барои бародаро кабдан чун бачода ки мисол ира мо ака рӯи экран мебирорем ша мебинанд ша бародаро картаи Сбербанкай иншоллоҳ ки шумо дар равон мекунанд ва ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран шумо бародаро мебинед, рақамҳои ҳами акамонай муроҷиат кунед худтон бо агар ки хоҳед ки ягон факт доказательство ҳуҷҷатҳои лозимаро мо сурат мегирем, шумо дар равон мекунем ва иншоллоҳ ки мо ай худованд умед дорем хоҳарчамон шифои комил меёбад. Ягон гуфтанӣ дошта бошем барои бародаро ака марҳамат. Ако хай ака диданӣ боше кудака имо вайбер ватсап дорум, ако занг занед бине марҳамат. Хай чанд қай метавоне ёрдам куне, кадомет наметавоне як дуо куне дар ҳаққи фарзанди ман. Бале як ҳафт дуо беҳтарин чизай. Бародаро ман иншоллоҳ умедворам ки шумо ёрдам мекунед, ҳама каса зиндаву саломат бошен. мо аввал охир аввал ай худованд умед дорем ва хоҳиш мекунем ки шумо сабаб шавед дар ёрдами ҳамин хоҳарчамон. Зиндаву саломат бошед. Ако ёрдам кунед.